намояндагони ширкати барқи тоҷик зимни як нишасти хабарӣ эълон карданд ки аҳолӣ аз истифодаи нерӯи барқ зиёда аз 1.3 миллиард сомонӣ қарздор аст. эълони ин хабар ба вокуниши тунди хабарнигорон рӯбарӯ шуд ва онҳо омори барқи тоҷикро ба чолиш кашиданд. ман шумо кафолат метиҳам ки ин халқе ки ман масалан ман шумо то ҷой набошад ягон кас пули барқшо намедоду ман ҳеҷ тасаввур намекунам бо хотир камин ки пула надодем мебиёред қатъ мекунед масалан. масъулини барқи тоҷик чанд дафъа талош карданд собит кунанд ки омори қарзи аҳолӣ аз истифодаи барқ дуруст аст. ба гуфтаи онҳо қарз 1.3 миллиард маблағе мебошад ки солҳои пеш ҷамъ шудааст. аз ҷумла аҳолӣ 1 миллиард 320 миллион сомонро ташкил кард. даъвоҳои ширкати барқи тоҷик дар бораи қарздории аҳолӣ солҳои пеш ҳам шубҳаву гумонҳои зиёдро ба миён оварда буд. як масъули ширкати барқи тоҷик бе зикри номаш гуфт бештари ин қарзҳо беэътимоданд ва мумкин аст бахшида шаванд. вале суоли норӯшан барои коршиносон ва мардум ин аст ки чаро аксарияти сокинон пули истифодаи барқро месупоранд, аммо омори қарздории аҳолӣ дар назди барқи тоҷик ҳеҷ кам намешавад.